дар хоҷагиҳои ҷамоативу деҳқонии ноҳияи Деваштеш дурнамои кишти картошка дар майдони 4900 гектар пешбинӣ гардида, ҳоло ба майдони 4904 гектар картошка киш карда шудааст, ки ин 101% нақшаро ташкил медиҳад. дар бахши аҳолӣ низ ба майдони 1622 гектар кишти картошка гузаронида шудааст, ки ҳамагӣ майдони кишти картошка дар ноҳия 6526 гектарро ташкил медиҳад. ин маълумотро раиси ноҳияи Деваштеш Ашуралӣ Ҷалилзода зимни нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон баён дошт. масъалаи картошка ки бисёр тухмиҳое ки аз ғончи овчи ин ҳамин аз ноҳияи худомо деҳқонои худомо вай кардага ҳастанд, истеҳсол кардага ҳастанд, яке мо аз дигар аз Покистон аз дигар давлатҳо аз Федератсияи Русия аз Беларусия ворид кардан. мо дар ҳақиқат ман ин чиза мо дуая карда дидем таҳлил ки ҳосилнокии ҳамин тухмиҳое ки маҳаллӣ ҳастани худомо то 800 центнер медиҳад. дар ноҳияи Септемин дар майдони 600 гектар кишти картошка гузаронида шуд, ки он нақшаи дурнаморо ташкил медиҳад. аммо иҷро нагардидани нақшаи кишти пиёз ва сабзӣ раиси ноҳияи Септеминро негарон мекунад. нақшаи пиёз кади сабзӣ сабаби иҷро нашуданаш дар он аст ки мо нақша гирифтаги кишти такрорӣ дорем. ҳамчунин дар нишасти хабари раиси ноҳияи Септемин баён дошт, ки дар нимсоли якуми соли 2022 дар ҳамаи сохторҳои хоҷагидорӣ ба маблағи 132 миллиону 868 ҳазор сомонӣ маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол шудааст ва ин нишон дод дар ноҳияи Деваштеш 88 миллиону 276 ҳазору 800 сомониро ташкил дода, нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 7 миллиону 53 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. инчунин дар майдони 605 гектар сабзавот, полезии 312 гектар, зироати хӯроки чорво 1078 гектар майдони киш гузаронида шудааст. дар ин давра дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия 1000 тонна гӯшт, 8524 тонна шир, 2 миллиону 988 ҳазору 400 тонна тухм истеҳсол шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 афзоиш мутаносибан аз 130 аз 10 то 135% ташкил медиҳад. дар 6 моҳи ҳисоботии ноҳия дурнамои кишти баҳории зироатҳо ба майдони 27650 гектар пешбинӣ карда шудааст. то имрӯз ба 27890 гектар кишти баҳорӣ гузаронида шудааст, ки 109% дурнаморо ташкил медиҳад. дар ин давра дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия 1000 тонна гӯшт, 8524 тонна шир, 2 миллиону 988 ҳазору 400 дона тухм истеҳсол шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 афзоиш мутаносибан аз 103 то 135% ташкил медиҳад. дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ чорбодорӣ 78744 моли, калони шохдорӣ 152125 моли, майда 11226 асп ва 96686 парранда мавҷуд мебошад. раиси ноҳияи Деваштеш дар баромади худ нисбати вазъи кунунии соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи ноҳия мисли соҳаи тандурустиву маориф, фарҳанг, ҷавонон, варзиш, сайёҳӣ, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, кор бо муроҷиатҳои шаҳрвандон ба рӯзноманигорон иттилои муфассал дод, ки дар гузоришҳои баъдии шуморо огоҳ мекунем. гузориши Саид Мухтори Саиданвар аз ноҳияи Деваштеш барои барномаи иттилоъоти хабар.